ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умед дорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир мехоҳам барои шумо паплинои нигиное ки заводской нигин доранд ҳамонро нишон диҳам. Ино паплинои доинг нестанд, ғафс нестанд. Нигиношон и заводскояй. Нигоҳ кунед. Нигинои заводской мисол чӣ мешава? Мисол ранги ӯ сваровский нест, дига хеле сифати камакакай ва ёда пастаракай. Ҳами кадомеш ки нигини заводской дора инҷа дидаистед, кадомеш нигин дора ҳамино. Нархошон 3 метрш 75 сомонай. Доставка доре марҳамат ба рақамое ки дар рӯи экран ҳастай. Аз 5 та боло агар гиред ҳамин намуд паплинои арзона доставка мекунем. Баъд дӯстони азиз, ҳозир бо беи нигиншан ман нишон медиҳам паплинои 50 сомонара. Ина марҳамат, ана ин намуд гулакое ки мебинед ҳамашон 50 сомонияй 3 метрш. Ино доинг нестам. Бори дигар такрор мекунам, ино ҳам хе паплиное ки мисол аз ин дам арзонош ҳастай, вале ино ҳам гулошон хушрӯвай, ҳам камакак аз ваёда ғавзтаракан аз оне ки мисол арзонтарай. Ай 50 сомон марҳамат, чиқа гулои хушрӯ ҳамашон нигоҳ кунед. беҳад рангу ранг фасон. Видеоро аз бозори Корвон ма ба навор гирифтагиам. Тарафи пажарка 012 якум ряд. Дӯстони азиз, и видеоро ма рӯзи панҷшанбе ба навор гирифта будам. Бозор ҳозир маҳкамай, 3 рӯз маҳкамай бозор. Паго рӯзи душанбе ба кор медароя. Бисёр вақт навистанд духтарако ки кай Корвон ба кор шурӯъ мекуна. Ина пага душанбеяй, худо хоҳа бозор баъд кор мекуна. марҳамат, агар дар кор боша мо доставка дорем. Анамун бенигину нигиндор кадомеша хоҳед. Бенигинош 3 метрш 50 сомон, нигиндорош боша 75 сомонӣ. Фақат ки агар аз 5 та боло гиред баъд равон мекунем. ина марҳамат. суроғашама гуфтам, агар хоҳиш дошта бошед метавонед ки рафта хато назанам унҷош бо нарх када харидорӣ кунед. боқӣ саломат бошед дӯстони азиз. Умед дорам ки камакакам боша писандтон гашт ва дастгирӣ кардани моро фаромӯш нахоҳед кард. Хайр.